дар ин диаграмма шумо сабабҳои асосӣ мебинед ва ҳама сабабҳои асосӣ мо метавонем ба ду қисм тақсим кунем. ин сабабҳои иқтисодӣ ва сабабҳои таълимӣ. ва сабабҳои таълимӣ, гурӯҳи сабабҳои таълимӣ бисёр калон аст ва аз диаграмма шумо мебинед ки ино сабабҳои кадом ҳастанд, кадом сабабҳо. Пешрафти суз талаб карда шуд то муассисаи таълимиро хонандагон тарк намоянд. аз дарсҳо қафо мемонад хонанда. сифати пасти таълим ва як сабаби дигар ин хонанда аз тарафи омӯзгорон дилсард карда шуд. аксарияти хонандагон дар таҳсил мушкилот дошта 52% ва хонандагоне ки тарки мактаб карданд 53% дар тадқиқоти мо бештар аз 15 рӯзи пай дар дарс иштирок накарданд. мушкилоти оилави яке аз омилҳои асосии таъсиррасон аз мактаб дур мондани хонандагон буд ва яке аз ин омилҳо ин дар муҷирати меҳнатӣ будани бештари мардон аст ки дар ин самт хуб ки занон дар хона мемонанд, тамоми ҳам кори хона, ҳам таълиму тарбияи фарзандон ба ӯҳдаи он аст ва онҳо дар симои анамин фарзандони худ яке аз ёрдамчиҳои онҳо фарзандони баркамоли онҳо буд ва бинобар ин яке аз омилҳои дур мондани хонандагон аз таъсил ин бештар ба кори хона фарогир шудани онҳо буд ки онҳо наметавонистанд аз ин ҳисоб пурра дар дарсҳо иштирок кунанд ва яке аз меъёрҳои муайян кардани хонандаи аз таъсил дур мондан ин иштироки хонандагон дар таъсил буд. мувофиқи тадқиқоти ба дастомада аслан мушкилоте ки бештар тарки мактаб маҳз дар байни хонандагони синфи нуҳум аст, чун таҳсилот дар мо таҳсилоти ҳадми то синфи нуҳум аст, бинобар ин тарк низ дар ҳамин байни хонандагони синфҳои нуҳум зиёд буд ки онҳо таҳсилро идома намедоданд баъд аз синфи нуҳум. агар хато накунам ба фикрам ин 86% буд. мувофиқи ҳамон ба ин нишон дода шуда маълумоти ба даст омада дар натиҷаи тадқиқот. бештар тарк маҳз дар байни синфҳои нуҳум ва дар синфҳои 10, 11 масалан синфҳои 5 то 8 ин фоиз хеле нишондиҳандаи паст аст. маҳз дар байни синфҳои нуҳум ки буд, бинобар ин дар барнома маҳз ҳамин хонандагонро фаро гирифтем.